Новое радио. Новое радио, новое, новое радио. Дуруд мегӯем ба ҳамаи он нафароне, ки ин лаҳза барномаи шомгоҳии бетанаффусро гӯш карда истодаед. Хотиррасон мешавам, ки ин мавҷи 95,5 FM бо шумо ман Зарнигори Рустам меҳмон дорем ин шом. Меҳмони воқеан олиқадр, воқеан самимию заминӣ, нафаре, ки мардум ниҳоят самимона дӯст медорашунд. Ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди санъат Афзалшоҳи Шодӣ. Шуморо ба радиои нав хушомадед мегӯям, устод. Миннатдорам, ташаккури бисёр. Саломат бошед. Оғози ҳар як шом ин як офариниш, ин як фурсат барои истироҳати комил доштан. Чун барномаи мо ин барномаи шомгоҳӣ аст, ман аввал мехостам аз шумо фаҳмам, ки шом барои шумо аз чӣ сар мешавад? Ман рости гап ҳама корҳои яктараф мемонам ва шом корҳое ки рӯзона кардам, бо ки суҳбат кардам, дар куҷо будам, сабт мекунед. Ҳама ҳамина бегона ҷамъбаст мекунам, яъне дар фикру хаёли худам ман мегӯям, ки ҳаминаш бисёр хуб буд, ҳаминаш бисёр беҳтарин буд ва инаш бисёр безеб буд ё нохуш буд, ё як хабари нохуш мешунавем, мисол як нафаре аз олам рафтааст ё як нафаре он кор нодуруст шудааст, ё он бечора дар ягон ҷо ягон шикасте дидааст. Барои ҳамин фақат мехоҳам, ки хабарҳои хуш шунавам ва шом барои ҳар як инсон баракати кори рӯзона кардаашро шом нишон медиҳад. Воқеан дуруст. Махсусан дар шом аллакай мо фикр мекунем, таҳлил мекунем, чӣ корҳо ба анҷом расиданд ва ман чӣ корҳоро бояд боз анҷом диҳем. Хуб, зиёд ҳастанд саволҳо. Ман мехостам, ки оғоз кунам қироати онҳоро аз рақамҳои вайберӣ. Мадина менависанд: салому дуруд ба ҳунарманди беҳтарин мерасонам, мухлиси ашаддии шумо ҳастам ва ба шумо умри дароз мехоҳам. Агар илоҷаш бошад, як чор мисра бо овози зинда мехондед. Ки дар хонаву дар шаҳр нагунҷӣ, дар хонаву дар шаҳр чӣ, дар дар нагунҷӣ. Он лаҳза ки хуршед ба болои сари туст, танҳо зи барои ту чу дасти падари туст. Дарёб ки ишқ аст, дарёб ки ишқ аст, дарёб ки ишқ аст, дарёб ки ишқ аст. Он лаҳза ки бо оина як рӯ бинишинӣ, дар дидаи худ шӯълаи яздонӣ бубинӣ. Он лаҳза ки сар то қадамат оташу нур аст, он лаҳза ки дар чашми ту ҳар санг булур аст. Дарёб ки ишқ аст, дарёб ки ишқ аст. Туро модари бечора назодааст, беҳуда туро модари бечора назодааст. Дарёб ки ишқ аст, дарёб ки ишқ аст, дарёб ки ишқ аст. دریاب که عشق Хеле олӣ, воқеан эҳсос мешавад, ки садои бисёр мардумӣ. Аллакай ин садоест, ки ба муаррифӣ эҳтиёҷ надорад. Зангро қабул мекунем. Хуб, алло. Алло, салом алейкум. Ассалому алейкум, шумо бахайр. Шоми шумо ҳам бахайр бошад ва ба устоди азизам шомадед мегӯям. Лола ҳастам. Саломат бошед, Лола. Марамат, Лола, чӣ гуфтани ҳастед? Рости дар ҳаяҷон ҳастам. Хеле устодро қадр кардан дар кор, садои хуб доранд ва ба устод як савол доштам. Марамат, агар иҷозат бошад. Марамат. Барои ҳунарманд шудан, ҳунарманде ки сурудҳояшон мондагор бошад, чӣ бояд кард? Барои ҳунарманд шудан аввал дониш доштан дар кор аст. Яъне китобҳои бузургои мо аз бобои Рӯдакӣ то имрӯза аз бар кардан дар кор, хондан дар кор, сабки ҳар як шоира донистан дар кор ва албатта овози хубам доштан дар кор. Ин муҳим аст. Ва некхоҳ будан дар кор. Агар дил тоза бошад, ҳама чӣ хуб мешавад. Бале, воқеан дуруст. Зангро қабул мекунем, мешунавем. Алло. Алло, салом алейкум. Ассалому алейкум, шумо бахайр. Шаб бахайр, шодӣ бошад. Занигорбону, як салом дигар устоде ки воқеан ҳам садои хуб доранд ва як эҳтироми бисёр дорам. Ман зиёда нисбати устод дуруд мегӯям. Ташаккур бисёр. Аз шаҳри Хуҷанд Фирдавс ҳастам, аз шунавандаи асили радиои Нав, мухлиси устоди азиз ҳастам. Устодро дар хонадони мо хушомадид нурида тоҷ ба сар мегӯям. Миннатдорам, ташаккур бисёр. Устод, як саволе доштам ки устоди азиз аслан барои мухлисони худ аслан ҳамун садо муаррифӣ мекунад ё оҳанг ё матн бештар? Кадомаш муҳимтар аст имрӯз? Ҳамин ин чизро барои мо мегуфтед. Воқеан сарбаланду хонобод бошед устоди азиз. Ман шуморо бисёр эҳтиром мекунам. Дар радиои Нав хуш омадед. Ташаккури бисёр. Саломат бошед. Тоҷико як хӯрок доранд, ин хӯрок 1000 сол зиёд шудагӣ аст таърихи пайдо шуданаша, яъне оши палов. Ба забони русӣ мегӯяд единственное блюдо, которое жарится, варится и парится. Ҳамаш дар як замон. Барои хондану сурудану ҳама ҳамин чизҳо якҷоягӣ гуфтаи шумо худатон гуфта додед ҳамаша. Барои ҳамин дониш аст, албатта. Дониш ҳам дар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. Дониш одам аз ҳама балоҳо медорад, роҳи нағза нишон медиҳад, хатогия намемонад ки одам хато кунад. Касе агар ақлу фаросату дониш дошта бошад, китобҳои бузургои мо нағз омӯхта бошад, хонда бошад, бори дигар мегӯям ки дар ҳама ҷо кораш барор мегирад ва муваффақ мешавад. Умуман интихоби матн, интихоби оҳанг, суруд бештар дар ана ҳамин маврид ба чӣ шумо аҳамияти ҷиддӣ медиҳед? Чӣ гуна он бояд бошад? Масалан матн, оҳанг. Масалан оҳанга вақти эҷод кардан ба ҳунарманд бояд ки дар умқи ҳамун воқеан даруни ҳамун шеър ба дарояд. Ҳамун шеър барои чӣ навиштан ва он шеър чӣ маъно дорад? Масалан устод Лоиқ мегӯянд ки дунё ба навбат аст, аз ман хабар бигир. Ҳар лаҳза қимат аст, аз ман хабар бигир. Дунё ба навбат аст, аз ман хабар бигир. Ҳар лаҳза қимат аст, аз ман хабар бигир. Аз ман хабар бигир, аз ман хабар бигир. Яъне ки агар хабар вақташ ба нагирӣ, вақте мешавад ки мумкин дер бошад, хабар нагирифта, баъд дигар ҳамдигарро набинӣ. Инаш ҳам аст. Ва имрӯз худаш худованди бузург одамҳоя ҳамин хел маҷбур кард ки одамҳо ба ҳамдигар воқеан меҳри самимӣ дошта бошанд. Одамҳо одамҳоя бисёр фиреб доданд, найранг карданд, дурӯғ бисёр гуфтанд, худоя парастиш накарданд ва худованд аз бандаҳо ранҷид. Як яҳудӣ дӯсти ман аз Исроил занг зад, якташ аз Амрико занг зад, якташ аз Русия, якташ аз Тошканд занг задан. Акай Афзалшоҳ, пандемия сабабҳош дар чӣ? Ман гуфтам шумо аввал як давлатҳои мисол бузург пешрафта калон кани як шумо гӯетон кани ман аввал фаҳмам. Баъд ваё гуфтанд ва ман ба ақидаҳои ваё розӣ нашудам, зеро ки ваё ҳамин гапҳои умумӣ гуфтанд. Ман гуфтам не, дар Африка дар баъзе қисматҳои болои замин ҳам хел ҷое ҳаст ки одамо об намеёбанд ки хӯранд об. Аз оби нӯшокӣ наёфта нанӯшидана одам мемурад. Дуруст, бале. Ҷое ҳаст ки нон намеёбанд ки хӯранд ва аз гушнагӣ мемуранд одамо. Ва як ҷое ҳаст ки одаме ҳаст ки 100 миллиард доллар дорад. Одаме аст, ки як 20 нефтяной компания дорад, одаме ки ҷаҳон дар дасташ аст. Ҳамин ҷаҳона Худованд маҷбур кард, ки як заррачаи майда, ки ҳамин вирусча ин мамлакатҳоя дар ларза даровард. Масалан, Амрико, Чин, Олмон, Европа ҳамаша қариб. Анамин аз ҳамин мардум ба бам нигоҳ накардани бечораю камбағал. Илоҳо, мардуми бечораи камбағала рӯзаша Худованд тиҳад, нонаша, шикамаша сер кунад, обаша тиҳад ва ҳамаи рӯи замин ба одамҳо ба ҳамдигар меҳру муҳаббати самимӣ дошта бошанд, новобаста аз миллатҳояшон, одамҳо новобаста аз дину мазҳабашон. Одам бояд одамро, чунки вай одам аст, одам бояд одамро эҳтиром кунад. Бале, ин аз ҳама муҳим, аз ҳама қадрноктарин ин албатта инсон. Ва боз занг аст, мешунавем. Алло. Алло, ассалому алайкум. Саломи дуруд, шом бахайр, марҳамат. Мо аз Хуҷанди Бостонӣ. Марҳамат. Хуҷанди Бостонӣ, шаҳри бисёр азиз, маҳбуб, бузург ва Ҳоҷибобо, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ва Тоҷибобо Мулло Абдурауфи таксопарк саломи гарми ҷӯшон мерасонад бар шумо. Ташаккури бисёр, домулло, зинда бошед, бародари. Шинохтед? Ҳа, шинохтам, шинохтам. Якта суруди падар шавад, якта садо медиҳад дар Ду даҳон. барнома. Майлаш, хуб. Садо медиҳад. Ташаккур барои занг. Хуб, идома медиҳем барномаро. Боз инҷо бисёр ҳастанд, ки барои шумо нависанд, махсусан пешниҳод месозем. Зангро қабул мекунем. Алло. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, шумо бахайр. Шумотон бахайр бошад. Ташаккур, мешунавам. Аз шаҳри Хуҷанд занг мезанем. Салом ба Афзалшоҳи шодӣ мерасонем, устоди арҷманд. Сиҳат бошед, саломат бошед, ташаккур. Аз он кас эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки суруди дили модарро хонанд аз устод Ҷӯрабек Муродов. Агар аз гиря кардан об мешуд, дил дили ман буд, ба сели ашк мешуд ғарқ манзил манзили ман буд. Агар осон намегардид мушкил, мушкили ман буд, ба зери мавҷи дарё монда соҳил соҳили ман буд. Саломат бошед. Ва боз инҷо зиёд навиштанд. Ман мехоҳам, ки кӯтоҳ мазмуни ҳамин саволро пешниҳод кунам ба устод. Як нафар шунаванда дар рақами Вайбер, Илҳом Мансуров, мегӯянд, ки салом алейкум ба шумо, пеш аз ҳама мухлиси ашадди шумо ҳастам. Барои чӣ дар шаҳри Исфара консерт намемонед? Мо шуморо бисёр дӯст медорем ва умедвор ҳастем, ки шумо консерти худро дар ин ҷо низ барпо намоед, яъне дар шаҳри Исфара, мегӯянд. Ҳатман, ҳатман. Ман ҳамин гапҳои ҳамин пандемия, ҳамин хел чизо, ба гуфти самарқандиҳо, ёқ шавад, нест шавад, сони мерем, консерт метем, албатта. Боз як паёмак аз як шунаванда, мегӯянд: ба шумо салому дуруд, ман Парвиз аз Далён, Деваштич. Агар имкон бошад, суруд «Ҷавонӣ рафт» ва ё ки бо садои зинда мехонданд ҳамин сурудро, чор мисра гуфта истоданд. Гузашт он лаҳзаи ширин, шикаст он косаи заррин, куҷо он косаю он коса гардонӣ, ҷавонӣ рафт. Бигуфтӣ талху дарди номаҳои сӯзнокамро, хати бутлон задӣ, ширини хатлонӣ, ҷавонӣ рафт. Саломат бошед. Мо орзу мекунем, бигзор дили шумо ҳамеша ҷавон бошад, санъати шумо ҳамеша ҷавон бошад, нигоҳу диди шумо ба зиндагӣ ҷавон бошад. Ва бисёр мехостам фаҳмам, ки шумо ягона нафаре дар оила ҳастед, ки ҳунарманд? Масалан, бародарони шумо ё гӯем хоҳарони шумо ё аз гузаштагони шумо ҳунарманд буданд? Ман дар оила як худам ҳунарманд, як бародар дорам, акои ман. Он кас корманди давлатӣ. Сета хоҳар дорам. Хоҳарам якташ муаллима, духтури дандон дуюмангиш, сеюмангиш духтури бачагона. Ва хоҳаракҳои ман ду нафаршон дар шаҳри Москав бо фарзандошон зиндагӣ мекунанд, як нафарашон дар шаҳри Панҷакент. Худоро шукр, модари хуб дорам, модари бузург дорам. Модарам 80 сола ҳастанд, бисёр зани донишманд ҳастанд, зани бисёр ҳам босавод ҳастанд. Зиёда аз 40 сол, 45 сол дар кӯдакистон, дар мактаб роҳбар буданд, директор буданд. Бисёр одамои тарбия карданд, шогирдои зиёд доранд ва имрӯз модарам давлати пирӣ меронанд ва ман ҳамеша кӯшиш мекунам, ки дар дили модарам ҳар чӣ мехоҳад, уна барошон муҳайё кунам. Беҳтарин пайдост, ки дар оилаи зиёгӣ ба воя расиданд, чунки на ҳар ҳунарманд аслан ин қадар ба сухан бой аст, ин қадар самимӣ аст. Анамин самимият бо гузашти вақт чаро бошед, ки каму кам ба назар мерасад, махсусан дар ин ҷода. Ягон нафар аз фарзандони шумо касбу соҳаи шуморо пеш гирифтанд ё ки дар дигар соҳаҳо худро пайдо карданд? Писарои ман дар Амрико ҳастанд, кор мекунанд унҷа, набераҳом унҷа ҳастанд, духтари калоним дар Амрико аст. Ана Шервонҷон як ҳунарманди бисёр ҳам маҳбуб аст, азиз аст, фақат барои оила. Дар доираи оила месароянд. Султонҷон ҳофизӣ мекунанд бо гитара, сурудҳои эстрадӣ мехонанд, сурудҳои замонавӣ мехонанд. Ин кас ҳам бо ҷӯраҳошон, бо дӯстошон шинанд, нишинанд, мехонанд, номи падарам ҳастанд. Ва Барноҷон духтари ман рассом аст, худоро шукр. Аввал коллеҷи рассомӣ тамом кард, баъд академияи рассомии Амрикоя тамом карда омад. Инҷа институти дизайни Тоҷикистонро тамом кард ва бисёр духтари заҳматкаш аст, бисёр забонҳои англисӣ, немисӣ, олмонӣ ва чанд забонҳои дигарро омӯхт ва бисёр барои ман ғам мехӯрад, мехоҳад, ки ман ҳамеша кором хуб бошад, саломатим нағз бошад ва ин муқаррарӣ аст, духтарҳо ниҳоят дӯстдори падар мешаванд. Рахшонҷонам бо набераҳом дар Амрико, Шервонҷон, Ҷовидон ҳамашон дар Амрико ҳастанд, набераҳо кати. Ва Шаҳромҷон писари аз ҳама хурдиам имсол тамом карда омад институт культураи шаҳри Қазони Россия, режиссёр, актёр, ҳозир дар театри Маяковский шаҳри Душанбе кор мекунад. Хай, акнун актёр мешавад, киноактёр мешавад, дар саҳнаҳои театр баромад мекунад ва албатта кам-кам овозхониам ба ҳавас дорад. Яъне ҳар нафар аз онҳо дар соҳаҳои гуногун, вале гуфтан мумкин, ки дар ҷодаи ҳунар ва санъат танҳо дар равишҳои дигар мавқеи худро пайдо карданд. Ин беҳтарин аст. Ҷонам, ба ман агар имконият медодаму ҳолиам имкониятиам, агар ҳамаи ҳофизаҳои Тоҷикистона овозаш кати пахш карда мепартод ва дигар ҳеҷ кас ба ё гӯш намекунад. Барои чӣ имконият надодед? Барои ки вай бисёр истеъдоди баланд дорад. Барои ман гуфтам: духтарам, якдам тоқат кун, хаймон, ҳоли ҳофизаҳои имрӯза дигароро пахш накун, хонда истанд, камак баъд вақташ биёд мехонӣ. Аслан чӣ фикр доред, масалан, барои бону ё ки аз нигоҳи шумо дар саҳнаи ҳунар будан ё ки мушкил аст, ё ки дар дигар соҳа барояш сабук аст, ё чӣ гуна андешаи шахсии шумо? Андешаи шахсии ман ҳамин, ки кадом духтаре ки, кадом хонуме ки ба ҳамин санъат дил доду бечора ҳофиза шуд, давида ҳамин чорта пулдора, ҳамин бечорая гаран карда мегарданд пуштошон. Ман бисёр ин чиз ба нафрат дорам ва мехоҳам, ки ҳамин ҳунарманд озод бошад, ҳунарманд худаш барои худаш меҳнат кунад ва ҳеҷ кас нигоҳи номаҳрамона накунад. Бигзор вай ҳам одам аст, вай ҳам касб интихоб кардааст, хонад. Мана Барно Исоқова, як мардак як вақт мехоҳад, ки ҳамн Барно Исоқова, муаллимаи азизи мо, худо раҳмат кунад, ҳамон каса мехоҳад, ки ҳамроҳашон ҳамин ошиқӣ кунад. Баъд даъват мекунад Барно Исоқова, мегӯяд: ман мана мехоҳам шумо барои ман ҳофизӣ кунед, ман чанд пули хоҳед метиҳам. Хай, Барно Исоқова меранд, баъд шавҳарашону писарашону мегӯянд, ки шумоям омада ҳам фалон ресторан ба истетон. Баъд меистанд, хай, ин кас мехонанд, мехонанд, мехонанд. Ӯ мард воҳима карда ҳамин пула бароварда додаан мегирад. Баъд охир ба баъд талаб мекунад, ки ман мехоҳам, ки шумо ошиқӣ кунам. Ба ин кас мегӯяд: ҳозир ман одаме, ки кати ман ошиқӣ мекунад, ман ҳозир даъват мекунам, мегӯям. Ва ҳам тирезаи тахта мекунад, шавҳарашон кати писарашон медарод, мегӯяд: ман ин ошиқӣ кардем мо кати мардак, мегӯяд, ҳамин бача таваллуд шуд. Ҳамсарам яъне. Ман ин мардак, мегӯям, ба ин ман ошиқи ман ҳамин мардак, ман як мардак кати ошиқӣ мекунам, тамом, мегӯяну ба вай одама шарманда мекунанд ва одам бахшиш мепурсад, ҷавоб медиҳад. Барои ҳамин бигзор, ки ҳунармандо бошанд, раққосаҳо, ҳофизаҳо бошанд, ҳама вақт оноя ба чашми инсонӣ одамҳои дигаре, ки ниятҳои бад доранд, оно нигоҳ накунанд, одами нигоҳи бад накунад ҳеҷ кас, фақат чашми инсонӣ, чашми одамгарӣ. Санъатро яъне ҳамчун санъат қабул кунад. Ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллати мо ҳамеша мегӯянд, ки ҳунармандоя қадр кунедон, ҳунармандоя эҳтиром кунедон ва ном ба ном ҳар як ҳунарманда худи президент мешиносанд, эҳтиром мекунанд. Ва мо фахр мекунем, ки роҳбари давлати мо, пешвои миллати мо санъата дӯст медоранд ва ҳунармандоя ба қадраш мерасанд. Ба наздики президент дар Ҳисори Шодмон буданд дар як сафар ва онҷа акои Маҳаммадсаид, як ҳофизи бисёр номии Ҳисор ҳастанд, ҳофизи халқӣ. Ҷаноби олӣ барои мардум дар толор нишастагиҳо як сюрприз мекунанд, яъне ки оҳиста мегӯянд, ки раветон, Маҳаммадсаид касал будааст, дар хонаш даъват кунедтон. Вақте ки рафта Маҳаммадсаида Устоди ҳофизи машҳури Ҳисора аз хонашон мебардорам, мегӯянд хезед, шумо касалӣ ба назанед, худатон шӯхӣ мекунам. Ва акай Муҳаммад Саид либосша пӯшида меояд, куҷо мерем, куҷо мерем, мебуд ки ҷаноби олӣ ханда карда пешвоз мегиранд ва ҷаноби олӣ оғӯш мекунад ва ҷаноби олӣ қадрдонӣ мекунанд ва баъди ҳавай ба одам касалиш гум мешавад, сиҳат мешавад. Яъне ин қадар ҳурмати президент. Ё як вақто ёдам аст ки ҷаноби олӣ пешвои миллат ғарм рафта мефароянд бо вертолёт, гурӯҳи корикатӣ, ҳама роҳбарои ҳамун ноҳия мепурсанд, баъд онҷа аз вазоратҳоям вазирҳоям мераванд ва мегӯянд ки Зафар Нозим наомаданд, мегӯянд ки не, наомаданд Зафар Нозимов. Вертолёт мефирсонанд аз ғарм, Душанбе омада устод Зафара ёфта аз ҳаминҷа гирифта гашта мебарад ғарм, ватанашон, зодгоҳашон, яъне. Бале. Ва чӣ қадар ҳурмату иззат мекунанд. Ва манам худам 4 моҳ дар Европа будам, дар ҷарроҳӣ будам, дар Олмон омадам, дар кохи Борба дар як вохӯрӣ бо роҳбари давлат дар толор нишаста будам, дар 4-ум қатор рӯбарӯи президент. Он кас суҳбат карданд, гапҳошонро гуфтанд ва вақте аз толор аз саҳна фуромаданд, рост омаданд, ҳа афзал шуд, нағз омадӣ, гуфтанд, ҳаёт мубориза аст, саломатиёт нағз шуд, гуфтанд, ман оби чашмам буромад ва рафта салом карда оғӯш кардам ва гуфтам ки ҳазор раҳмат падари меҳрубон, пешвои муаззами миллат, барои хабаргириҳои шумо, барои ғамхориҳои шумо ки дар ҳақиқат ман дар Олмон будам, мана дастгирӣ карданд бо фармони худи ҷаноби олӣ, чӣ қадар барои ман хизматҳо карданд аз тарафи давлат. Барои ҳамин ҳамеша дили соф доштан дар кор нисбати миллат, нисбати Тоҷикистон, нисбати меҳан, нисбати мардумаш, нисбати халқи Тоҷикистон. Саломат бошед. Хуб, боз нафаре ҳастанд ки мехоҳанд ин шом бо шумо суҳбат шаванд, мешунавем. Алло. Алло, салом алейкум. Салом, марҳамат, саволи шумо. Ман аз устод хоҳиш мекунам ки суруди ишқро ошиқ кунед. Чанд мисра барои мо месароянд. Месароянд дар рафти барнома. Ташаккур барои занг. Хуб, таронаҳое ки воқеан мардумӣ шуданд ва нест ба гумонам таронае аз эҷодиёти шумо ки мардумӣ набошад, ҳамаи онҳо зуд ба дили мардум роҳ меёбад, аз он ки мазмуни баланд дорад, аз он ки аз эҷодиёти шоирони классикии тоҷик аст, шоирони муосири тоҷик аст ва ҳар чи ки аз мардум, аз халқ бошад, боз ба дили онҳо зудтар роҳ меёбад. Аз ин лиҳоз ошиқ кунед, ишқро ошиқ кунед то сӯзи ошиқро бидонад, шеърро шоир кунед, шеърро шоир кунед то дарди лоиқро бидонад. Паймонаи ту ҳазор паймона шикаст, афсонаи ту шаҳраҳи афсона бубаст, вайрона магӯ хонаи дил обод, бехона магӯ хонаи чашмат ҳаст. Ишқро ошиқ кунед то сӯзи ошиқро бидонад, шеърро шоир кунед то дарди лоиқро бидонад. Зиндаёд Гулназар, муаллифи суруди миллӣ, ин шеъра навистанд барои устод Лоиқ. Бисёр як оҳанги хушрӯ баромада буд ва ин суруда худи устод Гулназар дӯст медоштанд. Мутаассифона устод Лоиқ ин суруда нашунида ин дунё падруд гуфтанд ва ман бисёр бисёр аз мухлисои азизи худам хушбахту хушнуду хурсанд ҳастам ки ино дарди моя мефаҳманд, суруди моя қабул доранд ва ман хусусан ба мардуми Хуҷандшаҳр, ба мардуми Истаравшан, ба мардуми Масчоҳ, ба мардуми Кӯлоб, шаҳри Кӯлоб, ба мардуми Дарвоз, Ванҷ, бисёр Ҳисори Шодмон, як мардуми самимӣ ҳастанд мардуми мо. Тоҷикистони мо ба ҷуз он ки об, ҳаво, кӯҳҳо, зебогиҳо, манзараҳои хушрӯ, шаҳрҳои дилкаш мо имрӯз дорем, ба ҷуз ин мо одамҳои хуб дорем. Одамои Тоҷикистон ҳамашон одам не, ино одамҷонҳо ҳастанд. Саломат бошед. Хеле суханони гарму самимӣ ва мешунавем боз ки дар хати алоқа. Марҳамат, мешунавем. Алло, салом алейкум. Салому дуруд. Садои радиотонро пасттар кунед ва марҳамат, саволи шумо мешунавем. Шом бахайр ба шумо. Ба шумо. Ба устод акай Ҳазратшо. Салом, шом бахайр. Акаҷон, ман мухлиси шумоем. Ҳамин як саволи дорам, агар бифармоед. Дар дилтон наранҷед, ҳам савола бикунам. Як видеотон да акаҷон ба номи Путин, президенти Россия, да байт хондагӣ. Ҳамин байт барои чӣ буд, акаҷон? Ба саволи шумо ҷавоб медиҳанд. Ташаккур барои занг. Байте ки барои Владимир Путин хондам, Путин ҳозир як кафили сулҳи давлатҳои Осиёи Миёна муштаракулманофеъ аст ва Путин барои он ки барои мусофиро, барои тоҷикҳое ки берун аз Тоҷикистон дар марзи Русия зиндагӣ мекунанд, умр ба сар мебаранд, ба онҳо кӯмак кунаду дастгирӣ кунад, барои бисёр чизҳое ба назар гирифта ман Хостам ки васф кунам ки Путин дар ҳақиқат марди нотарс аст, марде ки ҷаҳон имрӯз аз сиёсати Путин бохабар аст ва Путина ҳамчун сиёсатмадори бисёр бузурги ҷаҳонӣ мардуми дунё эътироф мекунанд. Ин як ҷавоби муфассал барои саволи шумо буд ва ман мехостам бифаҳмам ки шумо ният доштед ки махсусан ҳамин сол дар Самарқанди Ӯзбекистон як клипе омода кунед, тайёр кунед барои суруди худ. Оё ҳамин нияти шумо амалӣ гашт? Суруди тоҷику ӯзбек як суруди хеле хуб аз шеъри устод Ниҳонӣ ҳамина хондам ба Самарқанд рафта як клипе ҳам ту ҳавоӣ сохтем мою қадар унҷо меҳнату заҳмат надошт. Хуб. Лекин ман бисёр орзуҳои зиёд доштем ва мо бо Озодбек Назарбеков имрӯз вазири фарҳанги давлати дӯсту ҳамсояи мо Ӯзбекистон ҳастанд, ҳунарманди мардумии Ӯзбекистон, дӯсти наздики ман, ба наздикӣ ҳам омода буданд. Мо ҳамроҳи Озодбек маслиҳат кардем ки унҷо рафта як сабтҳои хеле хуб мекунем ва клипҳои нағз мекунем. Воқеан дар Самарқанд, дар Бухоро, дар шаҳри Тошканд, дар Фарғона, дар дигар манотиқи Ӯзбекистон ва пандемия сар шуд, ҳама ҳамин нақшаҳои мо камакак мавқеашро гум кард ва ман орзу дорам ки ин чизо гузашта равад, сиҳат саломат ҳама бошем. Ҳатман рафта ман дар Самарқанду Бухоро, дар Тошканд як сабтҳои хеле олӣ ва клипҳои хеле хуб карда мухлисҳоя шод мекунам. Як шогирдам Бахтиёр Ҳасанов аз Кони Бодом, бисёр шогирди хуби ман, додараки ман, як клип карда дар Санкт-Петербург клип кардааст, як суруди Русия. Ҳамин хеле хушрӯй хонд, кайф карда, роҳат кардам. Воқеан чизҳои нағз кардан дар кор ки мардум дар хонаҳошон нишаста вақте ки кӯча ба ним метр барф бошад истироҳат кунанд ва кайфияти дигар дорад. Албатта, чун мебинем шумо омадаед бо асбоби мусиқӣ ва бояд гуфт ки на ҳар ҳунарманд дар замони махсусан имрӯз метавонад ба ғайр аз он ки овозхонӣ намояд, аз асбобҳои мусиқӣ метавонад истифода барад. Лекин мо медонем ва бисёр дидаем инчунин дар баромадҳо ки шумо аз асбобҳои мусиқии миллӣ истифода мебаред, ҳам менавозед ва ҳам месароед. Умуман фикри шумо чӣ гуна аст устод? Ҳунарманд ҳатман бояд тавонад навохта тавонистани, яъне асбоби мусиқӣ, санъаткор бояд аз уҳдаи он баромада тавонад? Бале, бале, муҳим аст. Ҳунармандое ки дар санъат ҷоннисор ҳастанд, хуб, бояд ки бо овози зинда, бо мусиқии зинда суруде сароида бошанд. Устоди санъат, ҳунарманди мардумӣ, гӯш кунед. Дар роҳҳои зиндагӣ оҳиста рав, пайваста рав, бишкан ҳазорон садди раҳ, аммо диле нашкаста рав. Аз розҳои кас мадон, хоҳӣ ки бикшоӣ тилисм, бо дилбари соҳиб диле дил баста рав, дил баста рав, дил баста рав, дил баста рав. خواهی که چون گل دسته باشی بر روی دست ها، بر پیشوازی دوستان از بوستان وارسته رو. دانی که میفهمد تو را، دانی که میخواهد تو را، در خاطری عقلی خیرت چون مصرعی برجسته رو. گاه صفای تو بلند، شایستگی خواهی اگر شایسته رو، شایسته رو، تا از همه داناتری یا از همه بالاتری، اما به هر جا کی روی دانسته رو، دانسته رو، Аммо ба ҳар ҷо ки равӣ дониста рав, дониста раве. Беҳтарин, олӣ. Ин суруд, мисраҳо, мазмуни он матнҳое ки воқеан шумо интихоб мекунед, аз ин на танҳо инсон роҳат мекунад, балки ин як воситаи тарбия аст. Дар ҳар як мисраҳо, дар ҳар як сухан, суханҳое ҳаст ки инсонро тарбия мекунад ҳамзамон дар рафтор, кирдор, дар амал, дар муошират ва муносибати инсонӣ бо ҳам доштан. Хеле навозиши олӣ буд. Чанд муддат пештар як овозаи пайдо шуд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан ки гӯё нақлиёти шахсии шумо дар роҳи Айнӣ ба об фурӯ рафта бошад. Ҳамин гуфтаҳо то чанд андоза ҳақиқат доранд? Спутник ТЖ метавонистам ки суди байналмилалӣ батиҳам. Хуб. Шарманда кунам ҳамун Спутника. Хуб. Аку ваё барои воимаи пул ёфтану барои кори худашон шуда номи мо истифода мебаранд. Афзалшо Шодиев ба дарё, мошинаш ба дарё рафт ва як дуланд мошин будааст, як бача будааст, аз Айнӣ будааст, аз ҳамшаҳриҳои мо. Хуб. Вай ҳамун бачак бечора мошинаш дарё барафтааст, ҳамноми ман будааст. Як вақт Ҷӯрабек Муродова дар Варзоб мошин зад, гуфта дар газето чоп карданд. Ман Афзалшо Шодиев дарё барафтан. Сангали Мирзоев як вақт гуфтанд бечора ҳамин мо санъаткоро дар балои ҳамин корреспондентҳои Спутнико ино мондагием. Ино дар бало ҳамин худошон ягон рӯз мезананд, барое ки ино ҳамин корошон нағз нест. Номи моя гирифта дурӯға мардума воима карда, тарсонда. Ин аз самимияту ҳақгӯю ростгӯӣ. Ҳазорҳо одамо занг задан. Бовар, аз Америка, аз Изроил, аз Эрон, аз Ҳиндустон, чӣ қадар давлатҳо ба ман занг задан. Ҷурои ман, ти чо, ти всё хорошо, аз Москва ҳазорта телефон шуд. Ман гуфтам фамилия моя Афзалшо Шодиев, ну значит они вот по ошибке так напечатали, гуфта бо ман иноя дастгирӣ кардаму. Ба ҳар ҳол ин корошон хуб нест. Ягон рӯз ҳамон одаме ки ҳамин корро кардагӣ номи худаш дар ҳамун дуруни дарё ғалтида гум мешавад, мерад ё дар таги ягон бало ба гирифтор мешавад. Ин коро хуб нест. Ин мардума бале, бале. Тааллуқан модари ман 80 ба ҳамин гапа як кас рафта дар модари ман гӯяд ки Афзалшо Шодиев мошинаш дарё барафтааст, модари ман чӣ мешавад? Хатарнок аст албатта. Барои мин дар интиқоли гӯем хабарҳо аслан бояд мувофиқи касби пеша карда, инсон бояд адолаткорона мувофиқи дониш ва дақиқ будани далел амал намояд. Менависану баъд тагашба баъдҳо комментарияш менависад ки ин ҳамномаш будасту кимчи мошини кимчи хелин будасту воима карда. Ҳамин гапҳо умуман худаш дар кор не. Ҳамин давлат тинҷ, амнияти кишвар таъмин, зиндагии мардум рафсуд аст, ҳар кас як бурда нонаша худаш ёфта хӯрда гаштааст. Ҳамин худо ба шукр ҳама нағз. Ҳамин гапҳоя паника кардаи, воима кардаи, мардума тарсонда. Дуруст. Барои чӣ мо аз шумо пурсидем, ана ҳамин гуфтаҳои шумо махсусан дар минбари баланди радио метавонад ки ба мардум як маълумоти дақиқ аз забони худи шумо диҳад ки ин бар дурӯғ буд. Бигзор чунин бошад, мо хеле шод ҳастем. Мошини бечора ҳамун дулан будааст, ҳамун бачак ҳамфамили ман будааст, Афзалшо Шодиев будааст. Ҳаваям илоҳим саломат бошад. Саломат бошад. Акнун мешавад ин хел чизо, ин хел воимаҳо, ин хел чизо, намедонам ким чӣ хел як гапҳое ки ба одам яъне хуш намебиёд, рости гап. Дуруст аст. Дар ҳаёти санъаткор аз ҳама чизи ҳассос ин пеш аз саҳна баромадан ё ки ҳангоми дар саҳна будан. Ва мо албатта медонем ки қариб тамоми ҳаёти шумо дар саҳна, дар хизмати мардум, халқ гузаштааст ва ҳолатҳое ки барои шумо хотирмон буд, аҷоиб буд ё ки гӯем то андозе хандаовар буд ки пеш аз ба саҳна баромадан бо шумо рӯй додааст ё ки ҳангоми дар саҳна буданатон рӯй додааст. Аз ҳамин гуна ҳолатҳо агар дар ёд дошта бошед мешунавем. Як вақт мо сафар кардем Ҳиндустон ба. Хуб. Як 3 сол қабл аз ин дар фестивали бисёр калон қариб як 21 давлати дунё иштирок мекард. Аз Тоҷикистон ман бо ҳамроҳии Нозияи Кароматулло, ҷиянам, духтари Кароматуллои раҳматӣ ва ҳунарманди халқии Тоҷикистон устод Қурбонали Раҳмонов. Ҳамин рафта аз тайёра фуромадему гуфтанд ки рост мерем, консерт сар мешад. Ҳамин рафтем, барномаи консертӣ шурӯъ шудагӣ, тез даромадем, як хонача ёфтем, либосҳомо пӯшидем, омода шудем ва онҷа мусиқӣ меравад. Ман гуфтам акай Қурбоналӣ, оз навбати ман. Акай Қурбоналӣ гуфтанд не, охир ин суруди ман, оҳанги ман, боз навбати ман. Хуб. Мусиқӣ сар шуд, ҳамин ритми ҳамин уфа рафт. Акай Қурбоналӣ ҳамин биромадан саҳна, яке пауза сар мешад, мусиқӣ мерад ки мусиқӣ ман мерад. Аҷоиб буд. Ҳамин рақс карда, рақс карда баромадаму тарафи мардум як таъзим кардам, устод Қурбоналия дастгирӣ кардед. Гирифтаму баъд суруда хондана сар кардам. Хондам, он касам қарсак задан. Баъд ман тамом кардам, ба навбати он кас шуд, гӯё ки ҳамин хел кардем ки гӯё программа ба ҳамин чиз буд. Ҳамин, лекин набуд. Сохтам, ман хел сохтам ки ҳамин хел шуд. Ва аз устод Ҷӯрабек Муродов бисёр чизҳое омӯхтем. Як ҳунарманди бисёр машҳури дунё он кас ҳастанд, Худо умрашон дароз бошад. Ва аз устод Зафар Нозим бисёр чизҳое омӯхтам ман, аз устод Боймуҳаммад Ниёзов, аз устод Одина Ҳошимов, Нериё Аминов, Барно Исоқова, Шоиста Муллоҷонова, Аҳмад Бобоқулов, Маъруфхоҷа Баҳодуров, бисёр ҳунармандои машҳуру маҳбуб, Ҷӯрабек Набиев. Ва ҳамин санъата бузургиш дар он аст ки агар куни бо писар кашӣ аз падар ё куни бо падар кашӣ аз писар мегӯянд. Ҳамин агар ҳамун устодои ман ҳурмат кардам, ҳамашона ҷо ба ҷо ҳурмат кардам. Каҷое ки дидам вохӯрдам, як қадрдонӣ кардам, як одамгарӣ кардам, як эҳтиром кардам. Ва бо устод Зафар Нозимов аввали корама бо он кас сар кардам ва як сол қариб дар бригадаи он кас, ҳамроҳи он кас кор кардем. Ансамбли рубобчизаноба кор кардам. Маҷнун Баротов, Худо раҳмат кунад, роҳбар буданд. Ва аз он ҷа ба ансамбли устод Ҷӯрабек Муродов гузаштам, ба ансамбли тарона ва рақси Зарафшон. Ва аз ҳамин устодҳо омӯхтем ва ба ҳаминҳо хизмат карда бошем, агар шояд набошадам, ман хай як қадрдонӣ карда бошем, як нишаста бошанд, агар як пиёла чой оварда додем, як костюмашонро бардоштем, торашонро бардоштем, як эҳтиром кардем. Имрӯз шогирдои зиёд дорам ки мана ҳурмат мекунанд. Дар Хуҷанд, дар Исфара, дар Конибодом, дар Истарафшан, дар Кӯлоб, дар Бадахшон, дар Дарвоз, дар Ҳисори Шодмон, дар Душанбе, дар куҷое набошам, Худоро шукр шогирдо ҳастанд. Ва ҳам ту мерам ки ҳамин намемонанд ки ягон чиз дастам, ҳам тора мегиранд, либосомо мегиранд. Устод омадед, хуш омадед, аллакай чойхона ба ош фармудагӣ эҳтиром мекунанд. Ва яъне ҳамин чиз рост будааст. Касе ки касе ҳурмат кунад, аз Худо ҳурмат мегардад, яъне аз ё шогирд ё аз фарзанд. Ана вақте писар падараша, ман падарамро бисёр ҳурмат мекардам. Падари ман як одами бисёр номдор буданд, раис буданд, одами олиқадр буданд. Дар ҳама ҷои Тоҷикистон падари мана мешинохт, эҳтиром мекард. Ман падарам ба вақте падарам нафақа баромаданд, кӯшиш кардам ки ҳамин чизе ки дилашон хоҳад ҳамона кунам. Ҳаминам кардам, ман дар ҳақиқат кардам. Ва имрӯз фарзандои ман Худо ба шукр барои ман хизмат карда истоданд. Ва устодои бузург, устод Сорбон, устод Кӯҳзод, устод Ҷӯрабек, устод Камол Насрулло, Низом Қосим, ҳай Худо раҳмат кунад, устод Гулназар, устод Лоиқ, устодое ки нестанд ҷошон ҷаннат бошад, устодое ки ҳастанд умрашон дароз бошад, ифтихори миллати мо ҳастанд. Ва дар саҳнаҳо, дар сурудҳо имрӯзҳо, масалан ман рост дигар вақте ки оҳанги нав эҷод мекунам, аввал мисол хонаи худам ба ки вақте месароям ҳамуна эҷод мекунам, аввал пешниҳоди онҳо мекунед, модари фарзандон мешунавад, хонуми ман, баъд фарзандон мешунаванд ва баъд мухлисои якта якта аз устодои аз пешашон як мегузарам ва маслиҳат мепурсам. Ва албатта доктори фанҳо, профессор, академик Абдуҷаббор Раҳмонзода бисёр маслиҳатҳои хуб метиҳанд устод. Боз дигар устодо Асадулло Раҳмонзода, Муҳаммадсаид Шоҳиён, Орумбекзода Шамсиддин, ино устодои бисёр имрӯз наздик ҳастанд. Устод Низом Қосим, Акбар Абдулло, хай ҳамаи ҳамин бародарои дӯстое ки бо ман ҳамнишин ҳастанд, Ҳоҷи Некбахт, дигар бародарое ҳастанд ки инҳо суруди мана гӯш мекунанд ва рӯи рост мегӯянд ки ҳаминҷаша салакак дига кунед нағз мешавад. Ва ҳам гуфтагиамонои ман мекунед. Ва албатта касе ки маслиҳати дӯстоная ҳамчун дӯст қабул кунад, кораш пеш мерад. Нафаре ҳастанд ки мехоҳанд ҳамсӯҳбат шаванд. Шом бахайр бошад, мешунавем. Алло, ассалому алайкум. Шомтон бахайр, шодӣ боша. Ташаккур, марҳамат, мешунавем саволи шумо. Устоди азиза, хуш омадед мегӯм ба радиои Нав. Ташаккур бисёр. Як савол, як дархост доштам, устоди азиза. Бифармоед. Устоди азиз, саволи ман ҳамин ки ана ягон одаме ки шуморо даъват кунад ба консерт, ба тӯй даъват кунад, ана ягон мухлиси шумо боша, ба ҳисоби ки шароит надошта боша ки ана тӯйда шуморо даъват кунад, шумо ҳамун каса ба ҳисоби ройгон метавонед ана рафта ё ки ё не? Ҳамин як саволе як одам омада дод, ҳамун савола устод дабте гуфтанд, барои ҳамун савол омада додам. Ман саломат бошед. Ана дин савол хоҳиши ман ки ҳамин суруди модар чор мисра месаёдем, хеле хурсанд шудам. Хуб шудааст, ташаккур бисёр. Ман Рости ки ҳамин одамои зиёд назди ман мебиёянд, ки ман шароит надорам. Якта аз Қурғонтепа як одам омадан, гуфтанд, ки Афзалшоҳҷон, ман бисёр солҳо ният карда будам тӯям ба хизмат кунед, ман шароит надорам, ки шумо тӯи мана гузаронед, пул надорам. Ман як рафиқи наздикам, сал бойбача, як дӯсти наздик дорам. Ман гуфтам, ту якта тайлоқча мехарӣ, як 100 кило зиёдтар гӯшт кунад. Яктиша гуфтам, ки ту картошкаи сабзӣ, пиёзу як 50 кило биринҷ мегирӣ. Як гуфтам, як ду халта орд мегирем. Баъд рафтам ҳамун тӯйба, ҳама чизоя мошин кади пешаки як рӯз пеш фирсондам. Худам рафтам дар ҳамун тӯй, аппаратҳои мондаги, микрофоноя даромада, хай, суруд хондам, 2 соат хондам, рости гап. Баъд гуфтам, аку 2 соат хондам, бародар, мо аку остоста мерем. Баъд ки хай, Афзалшоҳҷон, тӯи 3 соата ку. Ман гуфтам, ки ин тӯи ту, гуфтам, ман омадам, бояд ту мана дар бораи соаташ гап назанӣ. Хай, хандидем, шӯхӣ кардему. Баъд бо як соат дига хондам, барои ки мухлисо зиёд буданд. Ва ба ҳамин наздикиам як мусафед наздам омадан, гуфтанд, ман 84 ба даромадам, ман нафақахӯр, ман шароитам нест, наберама хонадор мекунам. Ман рафта хизмат кардам ва дар шаҳри Истарафшан, дар шаҳри Хуҷанд чандин одамо, дар Исфара, дар Панҷакент, дар Айнӣ. Хай, ҳастанд одамое, ки мебиёянд аз рӯи возможность, гуфти русо, аз рӯи тавоноишон, аз рӯи имконият, бале, имконияташон. Мегӯяд, ки ҳоҷи бобо, ман дар шумо, ман ҳамин медонам, 2000 долларам тиам кам, барои ки ҳофизчиҳои навбуромад зори нархошона 5000 доллар кардагиан, 3000 доллар кардагиан. Аз худоям наметарсанд, аз бандашам шарм намедоранд ва ҳамин мардума бо рафта фонограмма хонда фиреб метиҳанд. Ҳама мегӯянд, ки 2000 доллар медонам, ки доданам лозим шумо баю, ман ҳамагӣ 500 доллар пул дорам, ба нияти шумо ҳамин ҷамъ карда монда будам. Мегӯям, шуд, ҳамин шумо аз дилатон бароварда ҳамина теед, ҳамин 500 доллар 5000 ҳисоб барои ман, 5000 доллар ҳисоб. Ва рафта албатта хизмат мекунем холисан лилло. Хай, бо одамое ҳастанд, ки доранд, мисол мебиёянд, худошон мегӯянд, ки мо пул дорем, шароит дорем, ака, чӣ қадар пул гӯед, мо метем, равед мо ба хизмат кунед. Хай, ин хелаша бо арӯи инсоф, ҳамунам ягон вақт инсоф берун кор накардем ман, худо ба шукр. Ва ҳамаи одамҳое, ки нияти тӯи кати пеши одам мебиёянд, ҳофиз бояд шукр гӯяд, ки ва як кофта омаданд. Ман худо ба шукр 37 сол, 38 сол шуд ман ҳофизӣ мекунам, 38 сол шуд тӯи мардум рафта хизмат мекунам. Ҳозирам бо одамо омада мана мекованд, ман 100 ҳазор бор аз даргоҳи худо шукр мекунам, аз ватанам, аз Тоҷикистони азизам, аз ҳамаи зиндагие, ки имрӯз Худованд ба мо тоҷикистониҳо, тоҷикҳо насиб кардааст, шукр карда рафта тӯйҳои одамо ба суруд мехонам. Хай, бо баъзе вақтҳо мешавад, ки аз танзими анъана мебиёянд, аз кумитаи андоз мебиёянд барои санҷиш, барои санҷиш. Бо ҳамоноям бечора ҳурмат мекунанд, мегӯянд, ако, шумо одами ҳунарманди мардумии халқӣ, шумо хизматон калон, ҳеҷ гап нест, саломат бошед, акаҷон, хизмат кунед мардум ба. Мегӯям, бо ҳамоноям бисёр мардуми нағз, коргарои кумитаи андозу кормандои танзим, хай, роҳбарошон одамои хуб ки ҳастанд, оноям роҳбаро гуфтагӣ ҳастанд, ки мардума бисёр сахт нагирад. Хай, албатта мебинанд, меранд, ки соҳиби тӯя мепурсанд, ака, ту ҳамин Афзалшоҳ Шодиев чанд пул додаистӣ? Ва мегӯяд, ки ман ба Афзалшоҳ Шодиев ҳамин хел омада ройгон хонда истодааст, суруд месарояд. Дар ҳақиқат ҳамин хелам ҳаст. Баъд хай мегӯянд, хел бошад, саломат бошад, мегӯянду мераванд. Ва ман боз як бор дигар мегӯям, ки барои мардуми Тоҷикистон, ҳунармандои Тоҷикистон ҳамин шукр карда, ҷон гуфта, имрӯз барои ҳамин сулҳу амонӣ, барои тинҷии давлату мамлакат рафта бепул хонанд одамо. Як оши хушрӯ кунад, ҳамина шикамсерӣ хӯрда, аз сидқи дил хурсандӣ кунанд, халқа дуоша гирифта, мардума хурсанд карда рафтан дар кор. Барои ҳамин бигзор бошад ана ҳамин гуна махсусан фикр, ақида, андеша дар дили ҳар ҳунарманд бошад, ки мардуми на он қадар даст дароз аз ҷиҳати молиявӣ дар назар дорем, тавониста бошанд, ки орзуи худро дар зиндагӣ амалӣ кунанд. Зеро тӯй, ҳамин гуна маросимҳо дар ҳаёти ҳар як инсон танҳо як маротиба аст ва мехоҳанд, ки ба орзуяшон бирасанд. Хуб, як нафар инҷо боз навиштанд, ки салому дуруд мегӯям ба шумо, устоди азиз, чуноне ки мо хабар дорем, шумо инчунин шеърҳо низ эҷод мекунед. Агар ки илоҷаш бошад, аз эҷодиёти худ мисраҳо қироат мекардед, навиштанд. Агар хайре кунӣ, вақти саҳар кун, забони худ ҳамеша чун шакар кун, дилозорӣ, дилозорӣ макун дар зиндагонӣ, ғарибону ятимонро назар кун. Падар модар худои зиндагиянд, барошон ганҷи дунё хоки дар кун, барошон ганҷу зарро хоки дар кун. Падар розӣ, худо розӣ, бародар, худо розӣ, падарро тоҷи сар кун. Барояд ҳоҷӣ аз дил месарояд, сурудат ҳоҷӣ аз банди ҷигар кун. Ва боз як шеър дигарам ҳаст, ки гар мӯи саре аз сари мо канда шавад, Зери қадами 1001 банда шавад. Ин риштаи умри мо ки тори мӯест, бо амри Худо шавад агар канда шавад. Аз мактаби некони ҷаҳон илм омӯз, некӣ ба ҷаҳон роҳкушоянда шавад. Ҳоҷӣ ту саро аз дил суруди дилкаш, то ҳарфу ҳиҷои Рӯдакӣ зинда шавад. Саломат бошед. Аҳсан, воқеан беҳтарин суханҳо, эҷодиёти бисёр муҳтавои баланд дошта, ин қадар мардумӣ будан, ин қадар муҳаббати мардумро соҳиб шудан ва боз ҳамзамон ҳамин гуна хоксор, хеле заминию самимӣ будан на дар ҳар инсон мутаассифона дида мешавад. Мо ифтихор мекунем бо шумо бар ин ҳунарманд, санъаткор, ки воқеан як саҳми беандоза гузоштааст дар рушди санъати тоҷик, дар муаррифии санъати тоҷик дар хориҷи кишвар инчунин низ. Чун медонем, огаҳӣ дорем, ки баромадҳо доштед. Хуб, таманниёти шумо ба мардуми тоҷик? Ман мегӯям, ки ба номи Худои бахшояндаю меҳрубон, ба номи ҳамаи азизу бузургон, бисмиллоҳи раҳмону раҳим, Худованд ба ҳамаи мардуми ҷаҳон тани сиҳат диҳад, ин вабою ин қазою ин балоя аз сари халқи дунё дур созад, хусусан аз Тоҷикистони азизи мо. Хонаҳои гарм, хонаҳои чароғон, зиндагии ширин, давлати тинҷу осуда ва ба мардуми берун аз Тоҷикистон, ба мусофирое ки аз ватани мо ба дигар давлатҳо ҳастанд, хо дар Амрико, хо дар Европа, хо дар Россия, хо дар кадом гӯшаи ҷаҳон ки набошанд, ҳамин мардуми мо илоҳим дар ҳамон ҷаҳоям бо ёди ватан бошанд, бо ёди Тоҷикистон бошанд, сарошон баланд бошад, корошон бобарор бошад ва Худованди Карим ҳамаи устодои бузург, шоирои азиз, нависандаҳои машҳур, ҳофизои машҳур, устодои бисёр бузург, муаллимҳо, духтуроя илоҳи Худо нигоҳ дорад. Ҳамаи духтурое ки барои мо имрӯз ҷон мекунанд, худошона ҷоношона дар хатар монда мардума табобат мекунанд, илоҳ саломат бошанд. Зеботарин шаҳри дунё шаҳри Душанбе аст. Ба раиси шаҳри Душанбе саодат, барори кор таманно дорам. Ба давлати мо баробари пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки қаҳрамони тоҷикҳо ҳастанд, сари баланд мехоҳам ва ҳамеша мехоҳам, ки тоҷикои Тоҷикистон дар ҳама гӯшаҳои ҷаҳон ҳамдигарашонро дастгирӣ кунанд, ба ҳамдигар муҳаббат дошта бошанд. Ҳамеша халқи тоҷик чунон Рӯдакӣ гуфтааст: шод зӣ бо сиёҳчашмон шод, ин ҷаҳон нест ҷуз фасонаву бод. Ва гуфтааст, ки некбахт он ки бихӯрду бидод, шӯрбахт он ки нахӯрду надод. Худои илоҳим дасти хайри мардум кушода бошад ба бечораи, ба нотавон, ба камбағало дасти ёрӣ дароз кунанд, одамои ҳимматбаланд ва ҳамаи мардуме ки имрӯз заҳмат мекашад, меҳнат мекунад, нону ошаш дар хонадони худаш ош шавад барои худашу фарзандонаш. Зинда бод Тоҷикистон, зинда бод миллати тоҷик, зинда бод ӯзбекҳои Тоҷикистон, зинда бод ҳамаи мардуми дигар миллатҳои Тоҷикистон зиндагӣ мекардагӣ. Ва мо тоҷико аз қадимулайём халқи башардӯст, инсонпараст, дастархондор, донишманд будем. Ҳамин Худо ҳамин чиза аз мо дур накунад ва ҳамеша давлати мо ободу зебою хушрӯ бошад. Боз як бор дигар мусофирои мо дар ҳама гӯшаҳои ҷаҳон илоҳи саодатманду сарбаланд бошанд. Ташаккури зиёд. Хеле шод ҳастем, хеле хурсанд ҳастем ва аз номи Радиои Нав ба шумо пеш аз ҳама барои даъвати моро қабул карданатон, вақти худро ҷудо карда қадам ранҷа намуданатон ба шумо изҳори миннатдорӣ баён мекунем. Орзу мекунем, ки бигзор садои ширадори шумо дар хонадони ҳар як мардуми тоҷик танинандоз бошад. Ҳамеша сиҳат саломат бошед, дар зиндагӣ хушбахт бошед, сарбаланд бошед ва ҳамеша мисли имрӯз боиси ифтихори санъати тоҷик, миллати шарафманди тоҷик бошед. Бори дигар хуш омадед. Зинда бод Тоҷикистон, зинда бод Радиои Нав. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Азизони дил, ёдовар мешавам, ки давоми ин вақт дар барномаи Бетанаффус бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам, ва инчунин меҳмони ин шоми мо ҳунарманди мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди шинохтаи санъати тоҷик Афзалшо Шодӣ. Боқӣ ба шумо хайр мегӯем, шоми хушу орзу мекунем. Хайр, азизони дил. Новое радио.